ҳавлии фурӯшие ки дер боз мегуфтед бо нархи дастрас дар тарафи Аманал ҷойгир мебошад, бо таъмир аст. Аз ин тараф 9 километр, аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри Ваҳдат. Хонаи фурӯшимон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. Аз роҳи калон то хонаи ҳамагӣ 4 километр. Бисёр бад гап мезанем, рафтем. ҳавлии фурӯшӣ дар умум иборат аз 5-3 сотиқ замин, 3 дар хона дар якум мошина, боз як хонаи дигар дар мансард. Дар наздикии ҳавлӣ бошад як қадам мактаб, масҷид, бунгоҳи тиббӣ ва мағозаҳо. Дар ин ҷо якум ҳуҷра, ошхона, ҳоҷатхона ва ҳаммом ва боз 2 ҳуҷраи дигар. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед дӯстони азиз. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро дар охир эълон мекунем. Ва дастгириро фаромӯш накунед, лайк монед, дар каналмон обуна шавед ва ҳатман фикри худатонро оиди хона дар комментария нависед. Ва дар ин ҷо ошхона ҳам аз даруни бино дар дорад, ҳам аз берун. Боз бино дар болаш мансардам дорад дӯстони азиз. Метавонед дар оянда як зинапоя кунеду дар дуюм мошина дар мансард ҳуҷраи истиқоматӣ ҳаст, балконам ҳаст. Нархи хона бошад 550 000 сомонӣ. Боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом Тиҷаи барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. Барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.